донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар заминаи 8 факултет аз рӯи самтҳои энергетика, технологияҳои инноватсионӣ, иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ, сохтмон ва меъморӣ, нақлиёту роҳсозӣ, иқтисодиёти соҳавӣ, муҳандисон, технологҳо ва менеҷерони соҳавиро омода мекунад. дар нимсолаи аввали соли 2024 донишгоҳи мазкур фаъолиятро тибқи санадҳои меъёри ҳуқуқии соҳавӣ, нақшаву барномаҳои тасдиқгардида ва дастуру супоришҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда ба як қатор дастовардҳо ноил гардидааст, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ. соли ҷорӣ ба нақшаи қабули довталабон тағйирот ворид шуда теъдоди ихтисосҳои замонавӣ зиёд карда шуд. ҳамчунин шумораи нақшаи қабули баъзе аз ихтисосҳо ки имрӯз аллакай дар бозори меҳнат талаботи назаррас надоранд кам карда шуданд. раванди таълимро дар 8 факултети донишгоҳ 46 кафедра бо фарогирии 6415 нафар донишҷӯ таъмин менамояд. айни замон донишгоҳ дорои заминаи муҳими илмӣ техникӣ ҷавобгӯ ба талаботи муосир буда вобаста ба рушди соҳаи нақлиёт ва коммуникатсия, энергетика, технологияи иттилоотӣ, шабакаҳои алоқа, сохтмон ва меъморӣ, радиотехника, металлургия, технологияи кимиёвӣ, корҳои илмии таҳқиқотиро ба роҳ мондааст. муҳаммад иқболи абдулмаҷид, асадуллои қурбон, душанбе, хабар.